дастгирии ятимону бепарасторон, шахсони имконияташон маҳдуд ва дигар эҳтиёҷмандон дар меҳвари сиёсати иҷтимоии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад. Дар ҳар сафарҳои корӣ ба шаҳру ноҳияҳои мамлакат ҳатман ба аёдати чунин шахсон ташриф оварда бо онҳо суҳбату вохӯриҳо мегузаронанд ва аз лиҳози моддию ҳам аз лиҳози маънавӣ дастгириашон менамоянд. дастгирии нафарони эҳтиёҷманд, беморону маъюбон ва шахсони бепарастор аз шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар давоми солҳои истиқлол дар мадди назари аввали роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад ва сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пайваста ба сокинони Бадахшон дасти кӯмаку ёрмандӣ дароз намуда, дар баробари ин ба масъалаи таъмини рушди бемайлони иқтисодию иҷтимоии ин вилояти Кӯҳистони мамлакат аҳамияти аввалиндараҷа зоҳир менамоянд. Ногуфта намонад ки барои таъмин намудани рушди иқтисодиву иҷтимоии шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар даврони соҳибистиқлолӣ аз ҳисоби ҳамаи сарчашмаҳои маблағгузорӣ зиёда аз 18 миллиард сомонӣ равона гардида, дар ҳудуди вилоят 31 лоиҳаи давлатии сармоягузорӣ ба маблағи беш аз 3 миллиард сомонӣ ба анҷом расидааст ва татбиқи 11 лоиҳаи дигар ба маблағи умумии 3 миллиарду 300 миллион сомонӣ идома дорад. Дар даврони соҳибистиқлолӣ дар ҳудуди ин вилоят бо роҳнамоиҳо ва дастгириҳои пайвастаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 2030 иншоот ба маблағи умумии 3.1 миллиард сомонӣ бунёд ва навсозӣ гардидааст ки аксари онҳо иншооти таъиноти иҷтимоӣ буда барои дастгирии иҷтимоии сокинони ин вилоят пешбинӣ шудаанд. имрӯз дар қаламрави вилоят дар партави дастгирӣ ва таваҷҷӯҳи доимии сарвари давлат 8 бахши ноҳиявии ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, 8 шуъбаи хизматрасонии иҷтимоӣ дар хона, як истироҳатгоҳи табобатии собиқадорони ҷангу меҳнат бо як филиал, 2 маркази хизматрасонии иҷтимоӣ барои кӯдакони маъюб ва маркази хизматрасонии иҷтимоӣ барои кӯдакони имконияташон маҳдуд фаъолият менамояд, ки барои хизматрасонӣ ба эҳтиёҷмандон пешбинӣ шудаанд. тавре гуфта шуд, дар баробари ҳамаи ин дастгирию ғамхориҳо пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар арафаи ҳама ҷашну идҳо ба табақаи ниёзманди шаҳру ноҳияҳои вилоят дасти кӯмаку ёрмандӣ дароз менамоянд. ин навбат ба шахсони дорои имконияти маҳдуд аз тамоми шаҳру ноҳияҳои вилоят пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 122 аробачаи маъюбӣ ва барои эҳтиёҷмандон маҳсулоти хӯрока кӯмак намуданд, ки намунаи олии ғамхорӣ нисбат ба ятимону пирони бесаробон ва маъюбону шахсони дорои имконияти маҳдуд аз шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ба ҳисоб меравад. кӯмакҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аробачаҳои маъюбӣ ва маҳсулоти хӯрока аз ҷониби масъулони дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ба маркази вилоят шаҳри Хоруғ расонида шуд ва тибқи тартиб ба эҳтиёҷмандон аз тамоми шаҳру ноҳияҳои вилоят дастрас карда мешавад. ба 122 аъзои оилаи вилоят мухтори Кӯҳистони Бадахшон кӯмаки навбатии пешвои муаззами миллат расид ва бояд қайд намоем ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти роҳбарии пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳеҷ вақт маъюбонро дар канор намемонад ва ҳамеша дастгирӣ мекунад ва имрӯз низ ин табақаи ҷомеаи вилоят мухтори Кӯҳистони Бадахшон аз ин кӯмаки пешвои миллат хеле рӯбаланд гардиданд ва сипосгузории худро ба роҳбарияти мамлакат баён намуданд. ман изҳори ташаккурро ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баён мекунам ва дар ин рӯзҳои Рамазон кӯмак кардан бор дигар ташаккур зиёд ба пешвои миллат моро ҳамеша дастгирӣ мекунад. мо аз президент хурсандем ки барои мо ёрдам мерасонад, ҳамаи он чизҳои даркорие ки вуҷуд дорад барои мо хизмат мекунад. мо аз дили ҷон президентро ташаккур мекунем. ман аз номи аҳли оилаи худ, аз номи маъюби барҷомондаи 37 солаи худ ба пешвои муаззами миллат миннатдории худро изҳор мекунам ва таи чанд сол шуд ки тӯҳфаи президенти мамлакати Эмомалӣ Раҳмон мефиристонад ба онҳо миннатдории хеш худро баён мекунам. Я хотела бы поблагодарить от лица всех лиц инвалидностью Горно-Бадахшанской автономной области
президента Республики Таджикистан, уважаемого Эмомали Рахмон, за постоянную и всестороннюю поддержку лиц с инвалидностью, включая подписание Конвенции о правах лиц с инвалидностью в 2018 году, создание доступа к образованию, к трудоустройству, качественным медицинским услугам и принятие очень важной для нас национальной программы по доступной среде. Также я хотела бы выразить нашу благодарность уважаемому президенту за постоянную продовольственную поддержку семьям, имеющих детей и взрослых с инвалидностью. Спасибо большое. سابقه‌دار وزارت مدافع جمهوری تاجیکستان که در تربیت خود دختر معیوب گروه یکم دارم، اظهار تشکر خود را به پرزیدنت محترم امامعلی رحمان برای همیشگی دستگیری کردن معیوبان و بی‌پرستاران اظهار می‌کنم. امروز هم کوبک نوبتی در عرفه عید رمضان برای ما رسانیده شد و عموماً برای همیشگی دستگیری معیوبان و بی‌پرستاران با محترم امامعلی رحمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان تشکر زیاد میگویم. رحمت کلام به پرزیدنت تاجیکستان. من مادر فرزند معیوب هستم. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان خیلی تشکر میگویم. اما وقت مرا دستگیری میکنه، اما وقت مرا غمخواری میکنه. از کمک‌های امروز می‌ندارم. رحمت کلام. 31 نفر معیوبان نوع شغنان با عربچه معیوبی تامین گردیدند و البته ما از نام این قشر جامعه با پیشوای معظم ملت اساسگزار اصول وحدت ملی پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان منتداری صمیمی رو میرسانیم. بسیار خوب است چون که این قشر جامعه با عربچه‌های معیوبی نیاز داشتند و بسیار خرسنده‌آور است که از این اقدام بهره‌ور گردیدند. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо самимият ва эътимоди зиёд нисбат ба сокинони бадахшон доимо дар ҳар суҳбату вохӯриҳояшон бо мардуми вилоят таъкид менамоянд ки чун дигар сокинони тоҷикистони соҳибистиқлол ба заҳматдӯстӣ ватанпарастӣ ва ҳисси баланди миллии сокинони ин вилояти кӯҳистони мамлакат бовар доранд ва ин боварию эътимод ва таваҷҷуҳу дастгириҳои сарвари давлат аз сокинони вилоят тақозо менамояд ки дар иҷрои рисолату масъулияти шаҳрвандии худ хусусан дӯст доштани ватан ва садоқат ба давлату миллат устувор бошанду арзишу мафҳуми пойдории давлати миллии тоҷиконро аз ҳама боло донанд ва онро ҳамчун ғояи муҳиму тақдирсоз эҳтиром гузоранд.